خوش آمدید به کانال بختیار تجه. برادران امی سحر خستم یک ویدیو را تماشا کردم. نمی آدم اگر بشناسین با نام خیر مهاجر. خیر مهاجر ویدیو امروز را تماشا کردم. با خدا نمیدونم چی بگم، لیکن یک چیز بفهم که تو چی با ملت تاجیک پس میکنی؟ تو ده سوال تو به авиакасса да бизнес кайси майлиш ошид шавад. Авиакасса да бизнес ки я манфиат дар мардум бураса бо беқарзи авиакасса бо ягон чи дига прилагат ки и чия ки ту мегири миллат пас мекини. Миллат пас мекадан гуфтани гапум, яъне чиба ту гуфтеси ки кадомет дар дуруни стройка ховен мею мара занг мезанед воима қати гап мезанед гарениё меги ку чиба дурӯғ меги ҳамҷада. شاید وای در یکم لوکس خوب باشه تر از آنجاست باشه. چی با میگی که در استرویکا خوبه؟ برای چی همه رو در استرویکا سخت میکنی؟ همه تو در استرویکا دا کار میکنن. استرویکا دا کار میکردگی آدم مایو خواهیم ایتی یکم کمی نداره. این خیلی تو اکد در منبری بالوش دگی فتا بعد دیگر رو استرویکا میگی. نکی خیلی کار تا. ترا برای مقد کامنتاری در خودت میگی که کدوم ما در اقرار نویسنده رحمان میگن که برای این خیلی کارو تای. ин я ошибкаи ту немихид шайки мегӯ ки айстройка занг задем. ина агар шумо ба фикри ман розӣ бошед ё ки розӣ набошед фикротона бинависед дар комментария. ту шумо айдурини стройка ховен, дар дуруни вагонка ховен, дар дуруни хок ховен. ин чӣ гапаи хеле гап. дуюмаш дуюм ошибка ҳамун коре ки ту гузаронди ку немихад даводаво исусу ҳамин корора мара гуфтеси ки се шав усудавидум се та ватсап занг зад истудавидум се рӯз кори химо бизнес ба фридум айдум мебудум. ҳамин корота нагуфти нав баъди ин коро гузаштагиҳо гуфтести пеш нагуфта будӣ ки мара ба се ватсап занг задан ман истудавидум ин гапоро ту дар вақтш бояд мегуфтӣ. яки вақте гузашта тамом дер шиди гапота ту бугӯй нагӯй ту дешка бовар намекунам. ту вақте ки занг задӣ ман ӯ видеота дида будам ки ту занг задӣ духтари тоҷика нархша пурсидӣ. ин шавод чанд сумае? ино бояд ту махфӣ медохтӣ, на бояд ки дар ютуб мебурвардӣ нишон медиҳед мардума. як бор барон қати рустам ҳамин корро дар рустам ашуров дар чӣ када буд ку дар нав харболо буд ҷо буд кажи дар тоҷикистон қа ҳамун баҳс набуд ки бо ту бурвардӣ дар ин видео гуфтӣ ки нарх чанд сумае. бо ҳамаш майли вақте ки вай нархча гап зад ту хандидӣ. ин чӣ маъне дорад? ту чӣ ба механдӣ? яъне механдӣ ки мо хеле чизо дорем. ин гапои туро мумкин дигар миллато перевод кунанд гӯш надиҳанд ки ту барои чӣ хандидӣ. на ки хеле корда. ин як шану шарафи як кас расидан ай. пас задани миллат ай. барои мо қадар ту дар ақорат менависанд. баъд меги ки чӣ бо мара ақорат менависед? ту ба ҷои масалан авиакасса да бизнес кунӣ бо биғарзи авиакасса бо як бизнес дига нишон бидӣ мардума ки ин хеле кунӣ хеле кунӣ роҳи зиндагитонро рост кунӣ. ту бошӣ мегирӣ ая авиакасса да меги ус мемуниву дум иноро хаб дум иноро хабиданта бояд ту махфӣ мекардӣ бе ютуб. вале агар бе ютуб мекардӣ хачка чап намешид ин қадр дар бизнес дахолат намешид. бизнес та гап зади ин бизнес та бумон бо як бизнес дигара бифаҳмон шо бо як бизнес дигара бумон ҳам рафтан гира на ки масалан айби иша бикӯ айби уша бикӯ. ман инро барои чӣ гуфтестам? инро ман барои гуфтестам ки хатогита ислоҳ кун. агар ман хатогӣ дошта бошам бинависед ман хатогима ислоҳ мекунам. ту хатогӣ кардӣ ман хатогитро гуфтестам ки инами ҷошта хатогӣ кардӣ ҳамеро бояд намекардӣ ва ин ҳами ояндадам накардам хеле корро дигар. ма ягон хел масалан ответ чапак нест, груби нест, ма да ответ нате. Просто агар видеои мара гӯш кардӣ уже худат бояд бифаҳмӣ. ма да метавонӣ ответ нате барое ки хайр бинавис да фикрта бинавис. ман мехонам фикритра. баъд бизнеси мо инаи касса авиакассае ку ту коре кардӣ ки туро айбоварӣ бурварданд. шояд бисёрш бигӯяд ки намехарем ай моҷи. аввал мехаридан мумкин ҳозир бигӯянд ки мо айвай намехарем дигар. барои мо ту бизнеса дар дуруни разборот хуш кардӣ. ту айдавери мардум буромадӣ.
تو باید نمیکردی این کارا. بیزنس در اتویچه و خوش نمیکردی. تمام این تیم محکم. خیر ماجر سلامت باشید. و بعد آخردکی اون رای سفر میرم میگوی که اینمی خصمات در کار نیست. رای سفر میرم من زنده نرم چیم چیزی گفتی خیر لازم نیست نگوی گپورا. اما ساخ اومدی سلامت بروی خدا تمام. این همه مایله. این ما روز ویدیو کردم که همین تیمای باباجان غفور باباجان 88 ما خام کنین تمام رازبورش بس کدام چیکار میکنه به یوتیوب کنین دینا باید تاج ویدیو پروارده نامش نمیدونم بای اچکی داره بای ویدیوش پروارده نکنین خیلی شما کاری کنین که مردم فقط یک درباره بیزنس گوش کنن نه که رازبور شما را گوش کنن. بیزنس یعنی چی؟ بیزنس یعنی اینای авиакаста гуфти бо як бизнеси дигар нишон бите. Ина масалан ма дар бораи красовки метавонам шуморо бизнес нишон метавонам. Ҳамин красовки дар Россия бисёр нағз мебинанд. Ҳамин красовки ҳамин рус мардум красовкиро нағз мебинанд. Любойш нағз мебинанд. Редка туфли ма мефурӯшам инода. Ино фақат спортивно мепӯшанд. Акы миллати моро мепӯшанд. Ман намегӯям ки миллати моро мепӯшанд. Ҳамин Россияда россияно ҳамин одамое ки дар ҳамин Россия зиндагӣ мекунанд ҳамаш красовки мепӯшанд почти. барои ҳамон чи духтараш чи мардаш ҳамаш занакаш красовки мепӯшанд. пенсия мегирад $5 гулрастай красовки мепӯшанд. барои ҳамон шумо бирен ай бозори Люблино красовки бихаред. интернет магазин кинен точка надорем ба телефон метавонед савдош кунед. партоинша дар Юла, партоинша дар Контакт میتونید امیر سازدوات کنین و بفروشین. کدومی زورت میرسه توچکا بخرین یا توچکا ارنده بگیرین سودا کنین. اون رنگی تالکوشکا بازارو پر داره امیر راسیا. میبرین در اونجا سودا میکنین. بسیار نه کم کم. کدومی زورت میرسه خیلی میتونی کانتینر بگیری. میتونی یکم торговый центр یکم اوکلاکش بگیری بشینی سودا کنی. این راسیا در любой جای سودا هست میروه. اون تیمایی که ما دا гап задем ки ту беинсофӣ баъд мондаи нарх шуда болош ман барои ин тема шумо да гап мезанам. якумаш ман намондам нархҳора бай точкаи ман нестай. ман дар уҷо продавец кор мекунам. ин бизнеси як калазардай яъне бизнеси урусояй ман дар уҷо продавец кор мекунам. чизе ки ва ё мекунанд ман шумо да гуфтум сиррошона яъне фош неу яъне ки чӣ хеле ки ҳамуно бизнес кизе ман ҳамуноро шумо да фаҳмонам ки шуморо метавонед ҳамира бикунед. барои ҳамон агар ки кадоме ахе савдо кардагин шумо бояд ки ҳамин як муддат бояд шумо бидонед ки чӣ роҳҳо қатӣ ҳамин бизнеса пеш бибаред. бо дар оянда чӣ бифурӯшем. иҷа сезони дора Россия. масалан тирамоҳа баҳорӣ тобистонӣ зимистонӣ аммо бисёр иҷада осенаш мерава яъне тирамоҳаш бисёр мерава дароз. акы зимистонаш ҳам мегиранд ҳамаша мехаранд ҳама чизро мехаранд фақат сезони зимистонаву осенаш дарозтара тобистонаш камтара. тобистонаша метавонед кам бихаред зимистонаша метавонед бисёртар бихаред. барое ки зимистону яъне пашдороро метавонед мобайн бихаред ам вақти хинакида ана ки паш надорад турнушонку ино ҳамеша мерава. макасин красовкаи баланд ино ҳам вақт мерава. фақат тобистонда шлёпка ва босоножка ва сеткашон кам мерава аммо закритиш мегӯянд маҳкам бисёр мерава. маҳкама жилет накунед любое время харидан гиред ҳама вақт мерава. видеоам дароз шид бародаро бахшиш бо давомш метем. фикротон дар комментария бинависед дар бораи чӣ видео кунам шумо дар видео мекунам. имрӯз камтар ман сарам хеле оромай барои спокойно гап задам. чизе гуфта бошам бахшиш фикротонро бинависед дар бораи кадом бизнес бифаҳмонамтон ва агар кадоме дар каналои ютуб дар кор боша каналои ютуб инами рақамода занг бизанед. любой намуд канали ютуб ма гирифта метавонам монетизация бемонетизация любой намудша ма дорам бигирен дар сомонаи ютуб пешравӣ кунед. кадоме намефаҳмед ма шуморо як моҳ ёрдам метавонам ки чӣ хел бояд ютуба пеш бибаред. воқеи худованд ҳаматон нигоҳбон боша. лайка биҷиқен дар канал ҳатман подписатсия кунед ва фикротонро бинависед.